озод дар ҳудуди минтақаи шаҳри Кӯлон ҳамчун хадамот ӯ вазифаое ки ба зиммаи васоид нақлиёт техникае ки барои иҷрои амру супоришҳои сардори мудофиаи вогузор карда мешавад ба воситаи шумо, ба воситаи ӯ қувваву воситаву техникое ки дар назди бинои ҳукумат ҷамъ омаданд. аз уҳдаи ӯ вазифаое ки ба зимма дорем мо бояд бо сарбаландӣ бароем. ба воситаи ситоди мудофиаи ҳудудӣ дар инҷа қарорҳо қабул карда мешаванд ва барои пешгирӣ намудан, несту нобуд намудан, хоб кӯчондани аҳолӣ, безарар гардондани об, дигар масъалаое ки дар инҷа ба зиммаи мо вогузор шудагиай аз тарафи ситоди мудофиаи ҳудудӣ дар сари вақт дар моҳлати муайяншуда босифат иҷро карда мешавад. васоид